салом, пешай барномаро сар кардан хоҳиш мекунем ки кӯдакҳои майда ва шахсое ки тарси зиёд доранд ин видеоро тамошо накунанд. Раҳмат барои фаҳмиш. тақрибан аз солҳои 2000 и тараф мардуми моро ба бисёр мӯъҷизаҳои номуайян метарсонданд ва ба гуфти баъзеҳо дар ҳақиқати корашон барор гирифт. хела одаморо аз роҳи бад гардонданд, хела одаморо намозхону худо тарс карданд. лек дар ягон ҷо, яъне дар ягон китоби муқаддас гуфтагӣ нестай ки одаморо дурӯғ бигӯянд битарсонанд, то ки ба роҳи рост бираванд. тарс, имон ва меҳри худованд бояд дар дили ҳар як шахс бошад. ва салом, ин випуск дар бораи зани ба мор табдил гашта мешавад. ин дафъа мо ҷамъ кардем танҳо мавод ва танҳо факт, кингадабӣ ва барномаи мифтоҳ. ҳукумати арабистони саудӣ ира ай мардум ба ҷо мекардиянд. тоба кардам гуфтае ки ин ҳаҷам ҳичи набудай, барои чӣ забони иё на ба узбекӣ монандае, на ба арабӣ ва ай тоҷикирам хела дурай. дар як версияш овози ҳоҷи мирзо мондагиай, ира тоҷикҳои худмон кардагианд. як зане бо марди бегона гостиница, яъне меҳмонхона медрояву библияро сӯзондаю, очаша дидае ки дар комнаташ ба мор табдил ёфтагиай. шумо то ҳозир ин видеоро тамошо мекунеду фикр мекунед ки ин зане ҳаст ки ба мор табдил гаштай. лек тамошобинои муҳтарам, ҳадафи мо дар ин барнома мардума гумроҳ кардан ва ба роҳи бад бурдан нест. ҳадафи мо ҳақиқата дар мардум нишон додан аст. дар ин видео лайк намону комментариям нанавис ва ҳатто подписатся накун. бо диққат бош, ман барномаро сар мекунам. тақрибан соли 2010 ё 11 дар байни мардуми мо як видео паҳн шуда буд ки мегуфтанд як узбекзане ба ҳаҷ рафтаю баъди ҳаҷ кардан тоба кардам гуфтае ки ин ҳаҷам ҳичи набудай, мардум меоянд дар гирди як хоначаи сиёҳ ба мисли мо тов мехӯранд, баъд мехезанд мераванд. хубаш аи расходи кардагимда мерафтам ба бачама мошин мехаридам ва баъд аз чанд лаҳза бачаш омадаю очаша дидае ки дар комнаташ ба мор табдил ёфтагиай. ва соли 2012 дар ютуби тоҷикирам ҳамин видеоро партофтанд ки навистагӣ буд: Таҷикистан нашли в кулябе змей человеческий голова. ин гап роста ё дурӯғ? ҳозир ҳамаша аниқ мекунем. дар интернет то ҳозир ай ҳамин видео се вариантай. аниқтараш видео ҳамун яктаю овозша дигар кардагиам. дар як версияш овози ҳоҷи мирзо мондагиай, ира тоҷикҳои худмон кардагианд. дар версияи дуюмаш як овози даҳшатоваре мондагиай ки доду фиғонай. вақте ки мо интернета кофтуков кардем, версияи оригиналиша ёфтем. як бор овозошона хушрӯ гӯш кунем. вақте ки ин узбекзан боша ва ин воқеа дар ҳаҷ шуда боша, барои чӣ забони иё на ба узбекӣ монандае, на ба арабӣ ва ай тоҷикирам хела дурай. бародаро, якда чизи муҳима ай ҳамин видео ма дар шумо мегӯму мефаҳмонам. агар аҳамият дода бошен дар ҳамин ҷое ки ира сёнка кардагианд музикаи зарубежнӣ мондагиай. дар мобайни видео чанд бор хандида гап мезананд. вақте ки ин мӯъҷиза боша, чӣ хеле одамо хандида ва я сёнка мекунанд, дар вуҷудшон ягон тарс нест. арабо да монанданд, лекин забоншон дигар аст. гапошон бисёртар ба ветнаму миянмау ҳамун тарафҳо монандааст.
дар вақти сёнка кардан мӯи сар ва бадани ӯра мерасанд. Агар и дар ҳақиқат рост мебуд, мӯъҷиза мебуд. Ростша бугӯ. Ту дух мекарди ҳамира бирасӣ. ва як чизи муҳими дигар. мумкин ягон кас аҳамият дода бошад, лекин ман худам вақте ки ин видеоро бисёр тамошо кардам, ҳар як кунҷи ҳамин муҳита аҳамият додам, баъд дидам ки дар болои стол дар бари ҳамин мор як пепелница мондагиае ва як марде ба ҳазур сигарет кашидестае. аҳамият доден? ин 5 факт дар бораи ҳамин видео буд ва давомша тамошо кунену ҳақиқатша фаҳмен. омода кардани ин барнома барои мо бениҳоят қин шид, ба хотире ки маълум шид ки ин воқеа на танҳо дар Тоҷикистон ё Узбекистон, балки дар Ветнам, Испания, Америка ва Мексика, хулоси гап дар тамоми рӯи замин ба амал омадае. Ман рости гап нафаҳмидам. Чӣ ҳақи? ҳозир ман ҳамаша мефаҳмонам. дар Тоҷикистон гуфта буданд ки зане бо сабабҳои номаълум ҷазо гирифтаю ба мор табдил гаштае. дар Узбекистон мегуфтанд ки зане дар хонаи худо, яъне дар ҳаҷ, гапҳои қабеҳ гуфтаю худованд чунин ҷазо додааша ва ҳукумати Арабистони Саудӣ ира ай мардум ба ҷо мекардиянд. дар Америка мегуфтанд ки як духтаре отаву очаша куштай ва хонашона дар додае ва баъди амал ними баданаш мору нимуш одам гаштае. дар Ҷуба, пойтахти Судони Ҷанубӣ, шахсе гуфт ки як духтараке 40,000 фунти судонӣ, яъне ҳамон вақт $10,000 амрикоӣ мешид, дуздида буда ай давлат гирехт ва ин видео баъдай бозовардани ҳамон духтарак сабт шуда буд. ва дар Индонезия мегуфтанд ки инопланетянин ёфтиянд. дар баъзе давлатҳои христианӣ мегуфтанд ки ин духтарак библияро сӯзондаю ҳамчун ҷазо ба чунин шакл табдил гаштае. ва дар як давлати дигар мегуфтанд ки як зане бо марди бегона гостиница, яъне меҳмонхона медрояву баъдаи чанд лаҳза мебинад ки ними баданаш мору нимуш одамай ва доду фиғон карда ёриву кӯмак талаб мекунад. вақте ки ӯро мепурсанд, мегӯянд чӣ гап шид? мега ҳангоме ки қатъию мард ҳамхобагӣ кардам, оҳиста оҳиста ними баданам ба мор табдил гашт. дар ҳақиқат бародаро, баъзеи гапҳошон барои ман бениҳоят хандаовар аст. хулоса, и хеле овозаҳо беҳад бисёранд ва дар ҳар як давлат ин темаро ба таври худшон тов дода мардума фреб мекардану метарсонданд. агар ман ҳар як овозаро гап занам, мумкин ин барнома 1 соат зиёд шавад. ва ҳақиқат ҳамин ки на дар Тоҷикистону Узбекистону Арабистон, на дар Америкаву Мексика ва на дар Гватемалаву Салвадору Индонезия ин воқеа рух надода буд. чизе ки мо дар ин видео мебинем, ин як скулптурае ҳаст ки дар Ветнам дар храм, яъне маъбади Кенг Янг ҷойгирад. одатан ин скулптураҳоро ай қисму аъзоҳои ҳайвонҳо месозанд ки бисёр назари реалӣ ва таинственӣ, яъне пурасрор дошта бошанд. шумо то ҳозир ин видеоро тамошо мекунеду фикр мекунед ки ин зане ҳаст ки ба мор табдил гашта, лек ин танҳо як скулптураи сохтаи дасти художник ай Ветнамай.
ҳастанд бисёр касое ки дар гапҳои ма бовар намекунанд. Шахсан барои ҳамун нафарҳо ма мисли ҳарвақта ҳамаи силкаҳоро дар поёни видео мондагиам. Худат бидрову бубин ва ҳақиқатда бовар кун. Ва бо мегум бародаро, ба ҳар як овозаву хабарҳои номуайян зуд бовар накунед. имони ҳар як фард бояд дар дилаш боша. ва раҳмат ки ин видеоро то охириша тамошо кардӣ. Шараф ва барори кор. лек ман садфоиза боварӣ надорам ки и дар ҳақиқат скульптурае.